Салом ба ҳамаи подписчикои азизу меҳрубони ман. Салом ба апаҳову хоҳарову модарону бародарон. Ба ҳамаи шумо таҳсиятиву хонаводӣ тамона дорам. Имрӯз бо хоҳиши дархостҳои зиёди шумо ахираш ман як куртаи варатникдор стойка бо замокро духта, онро тарзи духташро ба шумо нишон медиҳам. Куртаро дар як материали оддӣ духтам, и заказ нест, ҳамхел. Варатник шаид дигар материал кардам барои шумо фаҳмед. Пушташ замок дора. Манам хел духти часпондани ҳами варатника қати замок ман ба шумо нишон медиҳам. И курта гуфтестам ку лозим ки нест, барои камзулчадор, асос камзулчадор қати хушрӯй мебиёя, барое ки и курта дар резинка хушрӯй бад мебиёя. Без замокам дузе мешавад даже. Ана куртаро камзулчаша гирифтем, дута пешак, пуштак. Дарозиша қати кушодиш чанде ки абхват груди шумо ҳаста, ҳамуқа мегирен. Айма дарози камзулча 31 сантиметр, кушодиш қариб 25-26 сантиметр. Анакнун ҳозир пора мекунем. Айбайн бояд ду тақсим кунем. Баъд бо айсар авирло када лавоша бо мечаспонем. Фақат ҷои чӣ мемонем, замок. Камша медузем то мобайн, боқимондаша намедузем. Инҷа ҷои замок мешавад. Духтаро бо диққат нигоҳ кунед. Ман як хел ҷо духтша дар шумо таги мошинамониша нишон додам, не ки нишон додистам ки чӣ хел медузем. Ман ҳоз як бора аввал як хати рост духтам, то мобайна закрепка мондам, болоша не. Вақте ки гардана ки бридам, ба ҳамун риштаи зиёдтия мегирам, болош кушода мешавад. Барои бриданда гуфтам халал нарасонад, барои ин хати рост ман аввал давондам. Ҳарча болои ҳам монда, акнун аввал гардан мебирем. Ина якҷоя мебирем ҳардуша. Аввал гардана мебирем, баъд 2-3 сантиметр пешака чуқуртарак мекувем. Хоҳем ки ҳолам поёнтар биёд, хай вай зависид аз шумо, метавонем бо чуқуртарак бикувем. Гардана бояд майда монед. Хай паплинки ҳаста намеёза, ман 8 мондам. Дар резинка 8 мемонед. Китфора чӣ қадar калон дароз мегирен, китфи майда намебиёяд. Ва даласкор аҳамиятем китфошон дароз калон паҳманд. Ай боло 3 сантиметр монда, манум хе гардан аввал мекашем. ҷаш хай 20 сантиметр куртаи размеришка неста, барои ҳозираш дам 18 монда, кушодиша 25 монда. Абхват грудия пора мекунем ки шумода фаҳмо шавад. Ки мақсади гап ҳамин курта анам хели аст, манам хе ҷои остин, манам хе ҷои миён. Миёнша камакак поён мерем, лаби камзулчам полукруг мебирем. аввал якҷоя гардан мебирем. китфора хеле слишком ростак намезанем. поёни бадам назанем духтаро, ки безеб меистоба. анакнун поёншам камака гирдак мебирем. шумо метавонед гирдака сразу набирен. Вақте ки витичкотона духтен, вақте ки уже қада юбкаша часпонданӣ мешавед, метавонед ҳамон вақт бибирен. Пуштака ус мекунем, пуштак дарздорша фромӯш накунен. Бо 1 сантиметр, ман ҳозир қариб 1 сантиметрга ман бо пешака чуқуртар биридам. Анакнун болои ҳам монда
چخیل که گفتم که من ای پشت یا درز رفته بودم موبایل دا закрепка мондум бо дальша боло рафтум ҳаму дарзе ки то боло рафтагиа кандам барои ҷои замок кушода мондуму китфора духтум анакун ай материали мондаги ман амиқа чоркунҷа монд метавонен ростакам биё чӣ кор намекунам ҳоз тарзи секунҷагиш қати нишон метиҳам барои кашишиш биёр хе секунҷа пора мекунам агар ки материалтам набоша ростакам монен ҳеҷ гапе нестай духташ мешава чен мекунам ки анам хе туғри кани мераса ё не хай аймо мерасида будай размери вараникам зависит аз шумо 4 сантиметр мегирем паҳ мехоҳем борик мехоҳем ҳам хеле пураш кунем айма 3 сантиметра мебиёя ҳозир қариб 4-4.5 сантиметр монда пора мекунам ҳозираш дар ман калон гирифтам барое ки оли флизелин клей мекунам баъде ки флизелин клей кардам баъд монда размер гирифтан мегирам ман дошта флизелин клей кардам анакун айсар 4 сантиметри шумо нигоҳ кунеда чақа дарстон чиқира ё ки дарстон қа чиқир неста мақсад ҳамқа монен хубш ки ҳами чен я падлапкаи мошина монен бо хубтара ман 4 сантиметр мондум где-то ҳами 1 сантиметр ман медузам камакак нукош намераса агар дарозам биёя бо бриданаш чӣ кунам ай тарафи вақти замок часпонида мебирем зиёдиша айма ба зур раси сар ба нук расидак ҳама тарафаш рост дарем хе метавонем ки байнишам ғафстар гирем ба оста омада тарафи пушта метавонем камакак 1 сантиметр ай пеш фарқият кунад иқлашам туғрияй мана акун вақти ина чихе часпондан дар кора боя бурга мефаҳмонам шумо да духтаро пеш кушодаи пушт камтаракай ку барои қа пеша чен мекунем аввал байна меёвен баъд чен мекунем то дарза ай дарз ай мобайн ба ду тарафи китфа манахе монда чен мекунена ҷое ки дарза ҳамҷида расечка мемонен да варадник и тарафшам ҳами хел то ҷаме то чени дарзи китфа расечка мемонен нуги қачқати мебирен камтарак мана бинед пеш калоне пуштакора бинед пушта майда камтар мемона баъд тарафи чапа мегардонен анаму дута тарафи бридаги қати меқапе агар ки варадниктон дароз боша аҷаб кори хуби айма ки нарасид бароим қа манам хеле секунҷаи борикак медузем ай нук бо ба ин нук агар ки ай шумо зиёдтӣ боша метавонед падлапка монда монед ба мобайлша бубире хуб меша айма ки нарасид бароим қа поёноша борикак мондум лавбалав ранги вутичка духтумша байша мебирем якта байна расечка монда барои ки хушрӯ вақти гардонданди варадник да вай хушрӯ хоб кунад халал нарасонад дарзани хе утюг карда баъд боз як бори дига диққат карда варадника утюг мекунем баъд лавои варадника медузен ё ки клей мекунен фарқ неста самглан чтоб мустаҳкам иста наҷма вақти духтанда анакун мобайна ба мобайн туғрӣ карда вақте ки лавоша клей кардем ки духтен гирдо ба гирд медузен ки анаму дарзакое ки айдарон духтен китфо қати саф ба дад кунад ана ҳаққафо дута ҷои қаткардагие ки буд ку дарзое ки айдарон мондем анамуҷада ҳозир замок мечаспонем барои замок пасту боло нарава аввал ай боло туғрӣ кунеша лаби ҳами авирло чи қати замок қати дузен то поён омада 3 сантиметр поён рафта закрепка монен дуюм тарафшам ҳамихел аз тарафи боло будузен
барои ки ҳозир иша ай тараф поём дузем вақти маҳкам карданда мумкин ки яташ дуроз биёд яташ калта. Барои ки ишам ай ҳамин тараф туғри мекунем камтар қийтаракай но стараться мекунем мешава иншалло ай шумоам хушрӯ мебироя. Барои ки ман аввал шавози медузам чтоб иҷа наҷма закрепка мемонам. Баъд ай поён кашида медузумша. Просто як строчка давондумша ки наҷма. Ана ки иҷара во ай рости ки дарзи иса тамом шудагӣ буд ҳозир ай ҳамин тараф духта боло мерем сагчаша поён дамонем замокчаша. Баъд вай вақти маҳкам карданда боло мекунем. Барои халал мерасонам дар поён меиста. Иам ҳамун ҷое ки сагчаҳоша ку дандонаҳоша дар рости утюкадагӣ ҷотон туғри карда медузем. Рости гап ман лапкаи чӣ дорам барои замокдузӣ дошта бошен хеле қати дузем бо хушрӯтар мебиёяд. Надошта бошен ҷи гап неста апохоҳаро стараться кунен ҳамун нуги сӯзан қати дандонаҳоша яним кунен. Як тараф меша метавонем ки так-таки замок бидузем. Дандонаҳоша яним кунем. Ман отвёркача қати кам-кам истифода ки так-таки ҳавай биёяд вақти маҳкам карданда замок натова. Ҳар ду тарафро ҳам хеле медузем. духтаро бо диққат нигоҳ кунем о қадар қиин нест духтанаш, осон духтанаш. Просто як фантазия маҳорати шумо дар кора бо шумо ҷавонтарен, фантазияи шумо бойтар аст. Духтаро любой хелфасона гирен дузен ку мешава хушрӯ. Любой хелфасона ба нигина пур кунен мешава ҳамун каҷи клеби шумо наметова. Духтаро фақат рӯ афтода нашавен, духтан гирен. Наметавонен духтар дар материалҳои кӯҳна дузен ҳамин чизора. Як бор пробовать кунен. духтаро ина бинед замока маҳкам кардем наметова ку утюг мекунем ҳамаша. утюг мекунем. Ман ҷои хак вытичкашам ам хеле нишон медиҳам. Як борга вытичка кунишам метавонед вытичкаи хеле пеш зинда кунед. Ай ду тараф ҳар чорша болои ҳам монда буридиму полукруг ва бо гирифта обратно дар ҷош часпондум. То поёна набуридим ки ҳар як кадом айхча гум накунам. бо обратно дар ҷош мечаспонем. И киртачае ки ҳозир ман нишон додистам духтаро бе оверлок кор кардастам барои ки ин заказ нест, киртаишка нест. ҳамқи ман барои нишон додан ба шумо дар ҳамин материал духтастам бе оверлок. хела боз буд ки дар сайт даромадагӣ набудам, хела боз буд ки дар каналам видео пахштагӣ набудам. Рости гап камтар духтаро дам гирифтем бигемам меша. Отпуска баромада будам. Дам гирифтем тарафи Шанбари як табобат рафта будам рости гап барои ки камакак дар ҳамин духтан қафо мондумда бигем меша. хела шид надухтам. Агар ман як ҳафта надузам ё ки 3-4 рӯз надузам дар назари ман хела ҳай. Вале дафъа бисёри баъд надухтам. рости гап ай рӯзи 4 ман дигар дар сари мошина шидагӣ нестам. аз 4 июля. ана духтаро вытичкорам духтам. Анакун вытичкоро аввал утюг мекунам баъд бо барошам медузам. як хело мегӯянд медузем варадник хеле чихт места, кашол места. ай сабабе ки ами бариш ки ман нишон додам ку ай дирон духтагим дар рости дарзо анами дарзора ки дузен ҳеҷ вақт варадник дар гардан кашол наместа, тангам наместа. расшоти гардантона гирен. ина духтаро диден чӣ хушвақ омад. хай размери манекен нест, манекена грудёш камтар поён барои ка пешаш дигар хелтарак места. Самое главное духтаро замок часпондану варадника шумо аҳамият доден. Иншалло шумо ҳам ёд гирифтаген. Боварӣ дорам ки ёд гирифтен. Як нигоҳ карданда
ба ҳамаи шумо барори кор нофаҳмое бошад нависед.